медонед кадом савол дар футбол машҳуртар аз беҳтар будани Месси ё Роналду шуда истодааст? ин он аст ки Пеп Гвардиола беҳтарин сармураббии ҳама замон аст? баъзан ин саволро дигар хел мепурсанд ки Пеп Гвардиола ё сер Алекс Фергюсон. беҳуда нест, зеро аксаран Алекс Фергюсонро нобиға дар вазифаи сармураббигӣ медонанд. имрӯз бошад мо дар ҳамин бора ҳарф мезанем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати Ягекс истифода баред. дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аввалан ин ки хазинаи ҷоизаҳои Гвардиола тамоман ногуфтанӣ аст. ин нафар аллакай 15 сол аст ки мураббигӣ мекунад ва бешубҳа натиҷаҳои беҳтаринро то ин дам ба даст овардааст. факти материалӣ он мешавад ки ӯ дуюмин беҳтарин аст, баъди албатта як нафар, Алекс Фергюсон. Гвардиола дар 15 сол 35 ҷоиза ба даст овардааст, вақте ки Алекс Фергюсон 49 ҷомро дар 39 сол дорад. Пеп дар муддати кӯтоҳ худро ба ин рақобат дароварда тавонист. чун ҷоизаҳои аврупоиро муқоиса мекунанд, фақат Карло Анчелоти як ҷоми Лигаи Чемпионҳо бештар аз ӯ дорад. Пеп Гвардиола аллакай рекордҳоеро шикастааст ки солҳои наздик касе ба он баробар шуда наметавонад. ӯ ҷавонтарин мураббие аст ки Лигаи Чемпионҳоро ба даст овардааст. ягона мураббие ки бо 100 хол қаҳрамони Англия гаштааст. дарозтарин ғалабаҳо дар чемпионати Англия, ягона мураббие ки требл дар сабқатҳои маҳаллӣ дораду ягона мураббие ки требли аврупоиро ҳам 2 бор ба даст овардааст. рекордҳои ӯ ҳамин хел рафтан мегиранд, вале ҳаминаш кофӣ аст. агар аксаран гӯянд ки бо ҷомҳо танҳо баҳо додан хато аст, пас ба дигар қисмат мегузарем. бисёр мураббиён ҳастанд ки танҳо ғалаба мекунанд, вале дигарон ба бозӣ таҳаввулот ворид мекунанд. сармураббиёни монанди Райнас Майклс, Йохан Кройф, Жозе Мауриньо ва Арсен Венгер нафароне ҳастанд ки ба тактикаи худ ба футбол таъсир расонидаанд. агар бозии замонавиро гӯем, Пеп Гвардиола ба осонӣ таъсирбахштарин сармураббӣ ба ҳисоб меравад. ӯ тики-такаро ихтироъ карду онро бо Барселона ба ҳамагон ошно сохт. баъдан дар Олмон ҳам таҷрибааш карду имрӯз дар Англия истифода бурда истодааст. дар Англия аллакай аз тактикаҳои ӯ дигарон кор гирифта истодаанд. истифодаи ҳимоятгарон дар вақти ҳамла мисоли беҳтарин ба ин гуфтаҳо аст. вақте Пеп ин корро кард, дигарон ҳам шурӯъ карданд. масалан Микел Артета ва Юрген Клоп. ана вақте ки Пеп Ҷон Стоунсро дар нимҳимоя истифода бурданро оғоз кард, Юрген Клоп ҳам дар Ливерпул инро таҷриба кард. дидед, ғалабаи холӣ бас нест. бояд таъсири калон ба бозӣ бошад ки беҳтарин шавӣ. ҳамзамон қайд бояд кард ки Пеп Гвардиола саёҳати олии корномаашро дорад. муваффақиятҳои Пепро бо тарбияи шогирдонаш ки имрӯз беҳтарин мураббӣ шуда истодаанд мисол меорем. Хави дар Барселона, Тенхак дар Юнайтед, Микел Артета дар Арсенал, Хаби Алонсо дар Байер, Висент Компани дар Бёрнли, ҳама шогирдони Гвардиола ҳастанд. кадом сармураббӣ ин корро кардааст? кани гӯед? ягона нафаре ки ба ин дастовардҳо наздик буданд, ин Ринус Майклс ва Йохан Кройф ҳастанд. маҳз ҳамин нафарон буданд ки ба Гвардиола роҳи дурустро нишон додаанд. агар ҳамин хел рафтан гирад, Пеп таъсирбахштарин сармураббӣ дар таърихи футбол мегардад. Гвардиола на танҳо сармураббигӣ мекунад, балки бозингаронро ҳам ба маврид рушд медиҳад. бале ӯ сарфаи зиёди маблағ дорад, вале ҳамчунин ҷавононро аз академияҳо рушд медиҳад. бозингароне мисли Бускетс, Яго Алкантара, Педро, Фил Фоден нафароне ҳастанд ки Пеп аз академияи дастаҳо гирифта тарбияашон кардааст. имрӯз он бозингарон на танҳо қаҳрамонҳои Лигаи Чемпионҳо ҳастанд, балки треблкорони Аврупо ба ҳисоб мераванд. ҳатто онҳоеро ки ба дастаҳо харидорӣ шудаанд, карьераи дурахшон бо Пеп доштанд. ба мисоли Эрлинг Холланд, Жулиан Алварес, Раим Стерлинг, Кайл Уолкер ва албатта ки Лионел Месси. ҳамаи онҳо бо мураббиёни зиёд кор кардаанд, вале маҳз бо Пеп дурахши олӣ доштанд. тарафи дигари хуби Гвардиола дар дисциплинаи олияш дидан мумкин аст. ҳама бозингарон тасдиқ мекунанд ки Пеп чӣ қадар сахтгир аст, вале ин ба онҳо кӯмак мекунад. ӯ бозингарони машҳур намехоҳад, балки онҳоеро ки бо нақша кор мекунанд. катагиҳои Златанро дар Барса нахост, Ҷо Харт ва Канселоро бошад аз Сити дур сохт. ана баъди рафтани ин суперситораҳо, Гвардиола қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шудааст. яъне Пеп ба ситораҳо не, балки ба тактикаи бозии даста такя мекунад.
акнун навбати шумо омадааст ки ҷавоб гӯяд оё Пеп беҳтарин сармураббӣ дар ҳама замон аст ё ин ки не. ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.